ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба канали Олами видео. имрӯз мо ба шумо дар бораи паррандаи аз ҳама хурдтарини ҷаҳон маълумот медиҳем. номи ин парранда калибра мебошад. пеш аз видеоро сар кардан дӯстон дар канали мо обуна шавед то аз видеоҳои нави мо бохабар шавед. рафтем дӯстон. калибра яке аз хурдтарин паррандаи рӯи замин мебошад. дар ҷаҳон тақрибан 320-350 намудро дар бар мегирад. асосан ҷои зисти онҳо Америкаи шимолӣ ва ҷанубӣ мебошад. андозаи аз ҳама хурдтарини калибра 5 сантиметр, вазнаш бошад 2 граммро дар бар мегирад. андозаи аз ҳама калонаш 21 сантиметр, вазнаш бошад 20 граммро дар бар мегирад. дили калибра дар ҳолати оромӣ 500 маротиба кашиш хӯрда, дар ҳолати парвоз 1200 маротиба кашиш мехӯрад. дар давоми умраш бошад 4,5 миллиард маротиба кашиш мехӯрад. дар як рӯз калибра аз ҳаҷми худаш зиёд хӯрок истеъмол мекунад. хӯроки асосияш шираи гул мебошад. калибра хӯрокро ҳангоми парвоз истеъмол мекунад. суръати ҳаракати калибра дар як соат 70-80 километр мебошад. калибраи аз ҳама умри дароз дошта 17 сол мебошад. аксарияти онҳо 9 сол умр мебинанд. калибра метавонад ки дар як сония 80 маротиба пар занад. баъзе намудҳояш мебошад ки дар як сония 200 маротиба пар мезанад. калибра ягона паррандае мебошад ки дар кураи замин метавонад ба қафо парвоз кунад. калибра асосан 2 тухм гузошта ҳаҷми тухмаш 2 мм мебошад. муддати 14-19 рӯз аз тухм мебароянд. дӯстон, мо дар бораи паррандаи хурдтарини ҷаҳон яъне калибра то ҳадди имкон тавонистем ба шумо маълумот пешниҳод кардем. агар дар пешниҳоди маълумот додаи мо ба хатогӣ роҳ дода бошем, узри зиёд, савол бошад дар комментария нависед.